ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилия яке дар ноҳияи Фирдавсӣ бо аризаи зани 46-солаи сокини пойтахт муроҷиат намудааст, ки рӯзи 7 сентябр соли 2021 тахминан соати 17:30 дар кӯчаи Фирдавсии пойтахт шахсони номаълум бо роҳи зӯроварӣ аз дасти духтари ноболиғи 16-солааш як адад телефони мобилии тамғаи Samsung A12-ро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ноболиғи 16-солаи сокини шаҳри Душанбе бо гумони содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ дастгир карда шуд. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Турсунзода бо аризаи марди 40-солаи сокини ҳамин шаҳр муроҷиат намудааст, ки 26 сентябр соли 2021 тахминан соати 6:50 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо як адад телевизори тамғаи LG-ро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонидашуда 7000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 38-солаи сокини ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри мазкур бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад.